салом дӯстон, Лигаи Чемпионҳои УЕФА ин на танҳо ҷанг байни клубҳо аст, балки рӯёрӯии фалсафаҳо, таърихҳо ва характерҳост. Дар ин мавсим сарнавишт ду ошнои кӯҳнаро дар полуфинал ба ҳам овард: Барселонаи Каталонӣ ва Интери Милан. Нилнориҳо таҳти роҳбарии Ханс Дитер Флик кӯшиш доранд то ба авҷи футболи Аврупо баргарданд ва ин корро бо услуби хоси худ анҷом диҳанд. Интери Симеони Инзаге бошад, ба ин бозӣ бо ягона умеди наҷоти мавсим омад. Пас аз шикастҳои дарнок дар Италия, фақат Лигаи Чемпионҳо метавонад онҳоро наҷот диҳад. дӯстон, мо бозиҳоро ба таври мустақим дар телеграм-канали худ ҳамроҳи мухлисон тамошо мекунем. Агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шуда хабарҳои бештарро дастрас намоед, пас ба пайванди дар зери навор даромада обуна шавед. шоми имрӯз бозиҳои Лигаи Аврупо баргузор мешаванд ки Манчестер Юнайтед дар сафар бо Атлетик Билбао рақобат мекунад. Барои девҳои сурх ин имкони хуб аст то дар мавсими ҷорӣ ба дастоварде ноил гарданд. Барои ҳамин пешгӯии ман ин ғалабаи минималии Манчестер Юнайтед аст. Шумо чӣ фикр доред? Ҳатман пешгӯии худро бо 1-1 анҷом дода, бо истифода аз калимаи серноки TG БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа низ гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз дақиқаҳои аввал маълум шуд ки ин ҷо сухан дар бораи бозии маҳкам намеравад, балки тӯфони ҳақиқӣ дар майдон аст. дар дақиқаҳои аввал Маркус Тюрам бо зарбаи зебои пошна аз паси Олии Думфрис ҳисобро кушод. Барселона фавран ба худ омад. ҳамлаҳо пай дар пай рафтанд, аммо зарбаҳои Ямал ва Торрес каме ба ҳадаф намерасиданд. Интер бетаваққуф зарбаи дуюмро зад. пас аз ҳамла аз кунҷи дигар, Думфрис бо чархиш зарба зада ҳисобро 0-2 намуд. аммо Барселонаи ҳақиқӣ таслим намешавад. дар як лаҳза Ямал аз тарафи рост ворид шуд ва бо зарбаи моҳтобӣ тӯбро бо кӯмаки тири дарвоза вориди тур намуд. фишор то рафт зиёд мешуд ва Ямал як имкони олии дигар созмон дод, вале Зомер равиши тӯбро тавонист ки тағйир диҳад ва дар дақиқаи 42 Рафиня ҳолати беҳтаринеро барои Торрес фароҳам карду. Акулаи Барселона голи зебои гурӯҳиро ба самар расонида баробариро барқарор намуд. пас аз танаффус боз ҳам Интер пеш рафт. боз як корнери таъсирбахш ва боз ҳам Думфрис ин дафъа бо сар зарба зад ва миланиҳоро дар ҳисоб пеш баровард. аммо шогирдони Флик боз ҷавоб доданд. паси рост аз кунҷи майдон зарбаи Рафиня ба тири дарвоза, бозгашт аз пушти Зомер ва боз ҳисоб 3-3. дар дақиқаҳои охир Барселона фишорро афзоиш дод. Ямал боз як зарбаи зебо зад. Рафиня аз дур партофти қавӣ кард, аммо Зомер боз як маротиба қаҳрамон шуд. гол наомад, вале умед омад. ин бозӣ танҳо як мусовӣ набуд, ин як изҳорот буд. Барселона на танҳо футбол мебозад, ӯ бо футбол нафас мекашад. бе Левандовски, бе Терштеген, аммо бо рӯҳ, бо мактаб, бо Ямал, Педри ва Рафиня. ин даста ҳанӯз рушд дорад, ҳанӯз нопойдор аст, аммо дар ҳамин нопойдорӣ зебо менамояд. бале, онҳо 3 гол хӯрданд. бале, зарбаҳои стандартии ҳариф ҳанӯз мушкилисоз аст, аммо 3 маротиба баробар кардани ҳисоб дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо аломати бузург аст. ин маънои онро дорад ки дастан на танҳо баргаштааст, балки омодааст барои финал биҷангад. як бозии дигар боқӣ мондааст ва агар ҳамин Барса бо чунин рӯҳ, бо чунин муҳаббат бозӣ кунад, ӯ ҳатман то охир меравад. шумо оиди бозӣ чӣ гуфтаниҳо доред? ҳатман фикри худро дар комментария навишта, наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои оянда, таансияту хонаобод бошед.